ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии арзон дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград. Аз ин тараф гардиши фабрика ва роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар Ман Амин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи маҷмаи истиқоматии бузург, калон ва замонавӣ мебошад. Сохтмонаш ба пуррагӣ рафта истодааст бо суръати баланд. Дӯстони азиз, дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар Ман Амин биное ки дар назди роҳ ҷойгир аст. Дӯстони азиз, дар ҳамин бино ҷойгир мебошад. Тирезаҳояш роҳи калонро нигоҳ мекунад. Аз рӯи нақша якхонага ҳаст, лекин метавонед ҳатто ба сехонагаам табдил диҳед, чунки масоҳаташ калон мебошад. қариб 80 метри квадратӣ. масоҳати пурра дар рӯи экран мебарояд. Дӯстони азиз, дар ҳафтум ошёнаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 14 ошёна иборат аст. бинед дӯстони азиз, аз рӯи нақшаи домсоз чӣ қадар бояд як маҷмаи истиқоматии зебову замонавӣ шавад. дар наздикии хона бошад мактаб, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. нархи хона бошад ҳамагӣ 350 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ ва ивазам мешавад бо мошин агар ки пул тиенай болош. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, фурсати беҳтарин. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷаи канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.